Э, бачаи хушрӯ, мабодо чада келин дар кор нест? Маю бачаҳои фикр мекардагӣ ту нестам. Случайно худа дар ягон банк қарздор нестӣ? Қарздорум. Чӣ хеле қарзи банкта маҳкам кунам? Алфонс бек, хонаи ту, хонаи ман. Хонаи ман. За деньги, да, за деньги, да, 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 за деньги, да, да, да. Ассалом, привет. Ты ничего не замечаешь? Вроде ки не, беғарзи бурутҳои сих-сих ягон чиз дигам аст? Я вообще-то носки купила новые. Чӣ? Ман ба ту ягон носки фурӯшам, носкиҳои туро бӯи подхид мекунам. Чӣ мегам, билам ё? Вон, ҳамин сурата партам? Хай, не, не, нафуред чута. Безе. Чё, я некрасивая, что ли? Хай, майли, парту маъқулу боша. Не то, что я в коротком, ты чё, меня не ревнуешь? Ту наки да бади калтавай да ман ки ман фуром читариам билам и духтаро. Любой проблема намекунӣ, фақат ман винам. Ина мир кур охи, бимир кур. Бародаро аз Ӯзбекистон, аз Қирғизистон менависанд, ки русӣ гап зан ё ки ӯзбекӣ гап зан, ки мо ҳам фаҳмем. Бачаёча, ман тоҷикира ба қарзи қавола гап мезанам. Ман беғайри тоҷикӣ ягон забони дигара намедонам. Худованд нигаҳбонтон бошад, дар амони Худо бошед. Ва Сабрина ҷон, ираби мега, қасам бихӯр, ки ғайри ман қати ягон бача гап намезанӣ. Бема қати гап намезанам, қасам бихӯр. Ту ҳам рафиқи мани, ҳам Я одам айрадно, любой зоти одам дар ҳамин рӯи дунё дӯстш медорад, пеши шомем ҳайкал шайрадно. Ки шинохташ? Нигоҳ кун, шинохт, ҳами оқа шинохтем? Нигоҳ кун. Ба фикрам нашинохтем, ҳозир ман суратша нишон метам. Инами? Инами ай. Ҳайкалш задагӣ ай. Чӣ хеле ки медонед, ма уже сеюм бора картаи Тинькоффа реклама кестам ва ягон кас шикоят накардай. Ва марам медонам, ки 90% подписчикои ма берунаи ватанаи ғарибидан кор мекунанд ва сум хона роҳӣ кардан бисёр мушкилиҳоай. Ба картаи Тинькофф мушкилӣ нест. Ҳозир ман шумода мефаҳмонам. Картаи Тинькофф Блека метавонад шаҳрвандои хориҷӣ низ дастрас кунад. Бо он шумо метавонед маблағро бе комиссия ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва дигар кишварҳои Иттиҳодҳои давлати мустақил интиқол диҳед. Картаи Тинькоффа ба дизайнерҳои навш аз ссылка, ки дар описания мондагӣ, метавонед бидроен, дархост кунед. Карта ба саросари Русия ба шумо ройгон расонида мешавад ва шумо метавонед аз тамоми бартариҳои он истифода баред. Имконияти анҷом додани интиқоли фаврӣ то 20 000 рубл дар як моҳ бе комиссия ба Қирғизистон, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Армения бо рақами телефон тавассути барнома. Шумо фавран мебинед, ки чӣ қадар маблағ бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ ба қабулкунанда меояд. Қабулкунанда метавонад фавран пулро бе рафтан ба бонк истифода барад. Ҳисоби худро тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд ройгон пур кунед. Инчунин ба ин карта метавонед, ки маош гиред. Пули нақдро бе комиссия гиред то 500 000 рубл дар банкоматҳои Тинькофф, то 100 000 рубл дар дигар банкоматҳо, агар зиёда аз 3000 рубл бошад. Ссылкае, ки ман дар описания мондагиам, метавонед, бачако, бидроен. Шаш намудам хеле картай, любоиш ки ту дар маъқулай, заказ мекунӣ, меора, ба хонатона мерасона бе ягон сум. Доставкашам даже бесумай. Дастгирии шумо пешравии мо. Салам алейкум, как дела? Ахо, махо, чётко, ҳама тинҷа.